салом тамошобинони азиз, ин барномаи муҳоҷир аст ки аз сомонаи оилатиҷӣ манзуратон мегардад. вақтҳои охир тариқи шабакаҳои иҷтимоии фейсбук, инстаграм, тикток ва дигар шабакаҳо як гурӯҳ қаллобон бо ваъдаи кор дар британияи кабир, олмон ва дигар давлатҳои хориҷӣ муҳоҷирони тоҷикро фиреб дода маблағҳои пулии онҳоро аз худ мекунанд ва баъд аз он беному нишон ғайб мезананд. ба хотири пешгирӣ кардани чунин ҳолатҳо мо имрӯз як гурӯҳ мутахассисон коршиносонро ба студияамон даъват кардем то дар бораи нишонаҳои қаллобӣ ва макру фиреб дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба шумо маълумот диҳанд ва роҳҳои дуруст ва қонунӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан ба кишварҳои хориҷиро ба муҳоҷирони тоҷик фаҳмонанд. қабл аз ҳама ман меҳмонони азизро ба студия хайрамақдам мегӯям ва биёед бо онҳо аз наздик шинос мешавем. амирҷон мирзоев, корманди хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии тоҷикистон. фирӯз муродов, ҳамоҳангсози марказҳои машваратӣ ва омодагии пеш аз сафари муҳоҷирон. комрон бобоёров, корманди маркази захиравии муҳоҷирон ва нисо фаромурзова, корманди ҳамин марказ, яъне маркази захиравии муҳоҷирон. бори дигар хуш омадед меҳмонони азиз. ва қабл аз ҳама ман мехостам бидонам ки оё чунин одамони фиребхӯрда ки ба чунин эълонҳо бовар карда маблағҳои пулӣ гузарониданд ва ба қавли маъмул онҳоро кидат карданд, фиреб хӯрданд, ба шумо муроҷиат мекунанд? ташаккури зиёд. бале, ман мехостам қайд кунам ки мутаассифона ҳамин ҳолатҳои қаллобӣ ниҳоят зиёд шуда истодаанд. шаҳрвандон ба мо муроҷиат мекунанд, ҳам тариқи сомонаҳои иҷтимоии мо, яъне фейсбук, инстаграм, телеграм, ҳам тариқи рақамҳои корхона, яъне рақамҳои дастии корхона ҳаст, ба онҳо муроҷиат мекунанд ба ҳамин ҳолатҳое ки қаллобӣ дучор шуданд ё ин ки оид ба тафтиши ҳамин ширкатҳо аз мо суол мепурсанд. маблағ шурӯъ мешавад аз $100, хуб то яъне ки то ҳамон протседураи охирон ки дар бар мегирад қариб $1000 дар умум аз шаҳрвандон талаб карда мешаванд. ва ҳолатҳое буданд ки бале, мутаассифона шаҳрвандон маблағҳоро супоридагиянд. тамошобинони азиз, азбас ки як қисмати бинандагони сомонаи оилатиҷӣ забони тоҷикиро чандон хуб намефаҳманд ва бештар бо забони русӣ ҳарф мезананд, мо имрӯз аз нисобону хоҳиш мекунем бо забони русӣ фаҳмонанд ки чӣ гуна ба доми қаллобон меафтанд муҳоҷирон. Вы знаете, попадаются именно они на интернет-платформах. То есть, как вы ранее уже указали, очень много бывает различных объявлений на платформах, такие как Instagram, TikTok, Facebook и WhatsApp о работе за рубежом. То есть работа в Англии, работа в Германии. И процесс, он очень легкий. Официальный процесс трудоустройства, как внутри самой страны, так и за рубежом, он нелегок. Как они попадаются? То есть, когда они кликают на данные сайты, у них запрашивается определенная информация для того, чтобы они заполнили фамилию, имя, отчество, и в скором времени на них выйдут. В течение дня на них выходит как бы работодатель, который запрашивает, какие навыки они имеют, сколько им лет. И в течение месяца они каждый раз на них выходят и говорят, то, что ваша заявка в процессе. Спустя месяц они выходят и говорят, мы проверили, у вас все чисто. Для того, чтобы доработать все ваши документы, вам нужно будет предоставить или оплатить нам $100. Это первая оплата. После того, как они заполняют, через 3 дня они говорят, по анкете вы прошли, просим вас перечислить на наш счет $673 за страховку. И вы знаете, сам человек, он не чувствует того, что это нелегалы, это не легальная рекрутинговая компания. После этого они уже начинают запрашивать еще большую сумму для того, чтобы быстрее процесс пошел, нужно будет уже заранее выкупить его билеты. И они оплачивают полную сумму. тасаввур мекунем ки ман мехоҳам ба ягон кишвари хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ равам ва ба ана ҳамин гуна эълонҳо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бом мехӯрам.
аз рӯи кадом аломатҳо ман метавонам фаҳмам ки кадоме аз ин эълонҳо ҳақиқат дорад ва кадомаш номи фиреб аст? бале, агар иҷозат бошад ман пурратар ба шумо мефаҳмонам. дар ин ҷо навистагӣ ки кор дар Лондон, яъне ки корманди техникӣ ба мо лозим аст дар меҳмонхонаи Hilton. аз номи ширкатҳои машҳур суҳбат карда истодан. Якум, дуюм ҳайати хизматрасон, ҳайати техникӣ талаб карда истодаанд ва сеюм ба маоши онҳо. хоб 3100 евро. ҳамин нишонаҳо аллакай мефаҳмонад ки қалоб ҳастанд. хоб дар Британияи кабир тибқи маълумотҳои расмӣ кор дар ҳайати хизматрасонӣ нест барои шаҳрвандони Осиёи Миёна. Фақат дар кишоварзӣ аст. кор дар самти кишоварзӣ. хоб дар меҳмонхона нест. Fruitful Jobs, Agriculture, Hobbs, Concordia, Telpass ва як чанд донаи дига ҳаст. танҳо онҳо метавонанд равон кунанд, на ин ки ҳар як ширкате ки мисол реклама мекунаду кор дар самти хизматрасониву дигар ширкатҳои машҳур, инҳо аввалин дараҷа нишонаҳои қалоб ҳастанд. Мана инҷо як эълони дигар дорем. Кор гӯё дар Германия аст ва музди меҳнат 4600 евро аз 18 то 65 сола. оё кишварҳои хориҷӣ нафарони 50 сола, 60 сола, 65 соларо ба кор мегиранд? кишварҳои хориҷӣ асосан тибқи талаботи корфармоён аз 18 сола то 45 сола асосан қабул мекунанд. баъд ҳамин як чиз дигара бояд мо хотиррасон кунем ки аксарияти ҳамин чизо қалобоне ки ҳастанд дар ҳамун эълонҳои худшон маоши ҳангуфте ки ҳамун муҳоҷира ба худаш ҷалб мекунад ки пешниҳод мекунанд ки ин аз он маблағе ки қонунгузорӣ муайян кардааст зиёдтар мебошад. масалан Британияи кабир барои 1 соат ба муҳоҷирони корҳои мавсимӣ 1221 фунт пешниҳод мекунад, вале дар эълонҳое ки онҳо мебинем онҳо ҳам соати кам, вақти ками корӣ ва маблағи музди бисёр ба онҳо пешниҳод мекунанд. инҷо ҳатто эълонҳое ҳаст ки масалан дар Олмон кор ваъда кардан 9600 евро. ин маблағи хеле калон аст ва фикр мекунам ҳатто мутахассисони бисёр баландтаҷриба ҳам дар як моҳ қадар маблағ намегиранд. аминтар нест? бале, чигуне ки ман қайд кардам, онҳо як музди маоширо пешниҳод мекунанд ки диққати муҳоҷира ба худаш ҷалб мекунад ки агар ки ман равам дар як моҳ ин қадар маблағ кор мекунам, агар ки ман 1 сол кор кардам ин қадар кор мекунам. бале, онон ки ҳама ин дурӯғ мебошад. дар бисёри эълонҳо парвоз аз ҳисоби худи мо мегӯянд. ин масъала чӣ гуна аст? ҳамаи хароҷотҳое ки мешавад барои дарёфти раводид, барои хариди чипса аз ҳисоби худи шаҳрванд пардохт карда мешавад. ман дар ин масъала як чанд илова доштам. ин вобаста аз кишвар аст. агар мисол мо Британияи кабирро бигирем, хоб Британияи кабир тартиби махсуси худша дорад ки беғарз аз вай дигар ягон системаи дигар вуҷуд дошта наметавонад. синни соли муайян 18 то 45, операторони расмӣ 5-6 дона оператори расмӣ. хоб боз инчунин кор дар самти муайян хоҷагидорӣ. яъне ки агар шаҳрвандони мо ҳаминро донанд ки ҳамагӣ 5-6 оператори расмӣ ҳаст, кор дар самти хоҷагидорӣ аст ва инчунин синну сол аз 18 то 45 аст, дигар қалобо маҳз дар ҳамаи самти Британияи кабир онҳоро фиреб кардан наметавонанд. Помимо этого, когда рекрутинговые интернет-компании берут кого-то на работу, они как бы говорят, сам работодатель готов оплатить за ваш перелет. А на самом деле, когда они приходят к той точке, когда он должен вылететь, они говорят, вы знаете, вот ваша виза, она будет, к примеру, готова 23 июня. Но если вы хотите быстрее вылететь или выехать, вы должны будете оплатить дополнительно $400 для того, чтобы выехать. То есть это еще один вид мошенничества. И, естественно, если человек быстрее хочет выехать или вылететь на работу, он готов доплатить, но лишь бы уехать. После того, как он производит полную оплату, к большому сожалению, он блокируется. Блокируется он со стороны мошенников. То есть основная переписка, они стараются всегда вести не на WhatsApp, а именно на Телеграме. Почему? Потому что на Телеграме всю переписку можно удалить. Да,
со своей стороны. И, к большому сожалению, доказательств уже никаких они не будут иметь, кроме того, что они провели определенную сумму с каких-то определенных кошельков, или там у них есть определенные квитанции из банка. خب یگان راهی به جوابگری کشیدن همین قلابان پیدا کردن آنها وجود دارد؟ مسئله به جوابگری کشیدن در اینجا پیش از همه ما باید دو عامل رو در اینجا به قید گیریم. یعنی شرکتی که شهروندان جمهوری تاجیکستان را فریب کرده است، این شرکت عین حال در داخل کشور است یا در بیرون کشور، در خارج است. اگر که در داخل کشور باشد امکانیت دارد برای غیر قانونی به خارج کشور روان کردن. عین حال مقامات های صلاحیت‌دار کشور نسبت شخصان نامبرده به جوابگری جنایتی با ماده های 335 پریم 2 برای تشکیل مهاجرت غیر قانونی پرونده جنایتی آغاز میکنند. باید پیش از همه مهاجران مهنتی که به این یا آن افراد مبلغ میگذرانند سراول از آنها باید اجازتنامه رسمی را طلب نمایند. یعنی لیسانس بله پیشنهاد حجت های رسمی آنها باید، یعنی در دولت های اگر اروپا رو گیریم لیسانس های آنها یعنی از جانب بیرژه مهنتی همان کشور، از جانب وزارت کارهای داخلی یا خدمات مهاجرت پیشنهاد میگردد. شرکتی که یعنی مهاجر مهنتی را با کار جلب مینماید آن باید یعنی سقوط اجتماعی داشته باشد، یکم در صورت حساب خود مخصوصا یعنی مبلغ خیلی زیاد داشته باشد که قابلیت یعنی با کار تامین کردن مهاجر را دارد. سوم باید یعنی سامانه رسمی داشته باشد در شبکه اجتماعی که مهاجر در حقیقت تواند معلومات ضروری را عاید شرکت یعنی از آنجا گیرد. این زمان در حدود جمهوری تاجیکستان با مقصد یعنی پیشگیری نمودن مهاجرت به خطر در سامانه مسنجری واتساپ با خط عاجلی برای مهاجرت به خطر و مقاومت به خرید و فروش آدمان فعالیت دارد که همه روزه هر یک فرد 900 بله هر یک فرد جامعه میتوانند در این شبکه مسنجری عبور شوند. هنگامی که یعنی کارفرمایان خارجی یگام اعلان های یعنی بردروغ یعنی اعلان هایی که خصوصیت های شبهه انگیزی دارد در آنجا یعنی ارسال نمایند و در دوام روز جواب های مناسب را از آنجا گیرد. در آنجا هم متخصصان خدمات، هم نهادهای دخلدار جمهوری و هم اتحاد جمعیتی اعضای گروه میباشند. خب مهاجران برای به دام چنین قلابان نافتیدن چی را باید بدانند؟ مهاجران برای که به دام قلابان نافتند اول آنها باید معلومات ضروری را دسترس نمایند. این زمان چنانه که من گفتم خدمات مهاجر نه تنها در شهر دوشنبه بلکه در منطقه های کشور نیز فعالیت دارد که در آنجا متخصصان صحوی یعنی فعالیت دارند میتوانند با همون دعوتنامه که از خارج کشور به مهاجر مهنتی ارسال می شود طریق همین دعوتنامه به شعبه های خدمات مهاجرت مراجعت کنند. برای قانونی بودن شرکت معلومات دلخواه ضروری را دسترس نماید. بله بسیار خوب. بعضا چنین اعلان ها از نام شرکت های بسیار مشهور، شرکت هایی که در تمام جهان نام آنها را میشناسند پخش می شوند. آیا همین گونه شرکت ها در حقیقت اعلان میدهند برای قبول مهاجران مهنتی؟ شرکت های رسمی هنگامی که اعلان ها را یعنی در سامانه اجتماعی نشر می نمایند در آنها مبلغ طلب نمی کنند. همه خدمت رسانی بله به طور رایگان به راه مانده است. باید همون ورقه یعنی به قدگیری را خود مهاجر یعنی پر کند. کارفرما ورقه یعنی به قدگیری مهاجر را پورا میبیند، از نظر میگذراند، تحلیل میکند. اگر که با کارفرما ضرور شد با او طریق یعنی ویدیویی یا آدیویی میبرد و با او صحبت میکند که شما یعنی برای کار در خارج راه یافتید یا نه. خب کامران شرکت هایی که بیشتر مهاجران را فریب میکنند یعنی قلابی میکنند بیشتر اینا شرکت های خارجی هستند یا که از داخل کشور هستند که از نام شرکت های خارجی برآمد میکنند؟ قلابانی که هستند بیشتر از خارج مردم دعوت میکنند. متاسفانه شهروندان ما با آنها زود باور میکنند. باعث تاسف است که برای باوری مردم در آمدن آنها باز بعضی از همین یعنی که از نفران استفاده میبرند که زبان تاجیکی را میدانند. نفری پیشنهاد میکنند که این گویا که مهاجر است و از تاجیکستان آمده است و کار کرده ایستاده است و اون نفرم باور میکنند که در حقیقت توسط همین شرکت آمده است و کار میکند. همین گونه روابط هستند. بله دیگر مسئله همین است که اونها برای شهروندان ما کارتی شخصی و کارتی شبهه‌ناکی را
аз Федератсияи Россия, аз Ҷумҳурии Қазоқистон, аз дигар бонкҳо пешниҳод мекунанд ки ба ҳамин кортҳои мо барои ҳаққи хизматрасонии мо пул гузаронанд. зимнан дар ин ҷо боз бояд ёдовар шавем ки ширкатҳои хориҷӣ бештар яъне бо сабаби пеш рафтани технологияҳои рақамӣ, яъне онҳо роботҳо истифода мебаранд. Роботҳое ҳаст ки бо забони ватанӣ эълонро манзури мардум мекунад. Бале, вақте ки бо забони тоҷикӣ гап мезанад ки дар фалон давлат яъне кори мавсимӣ ё кори доимӣ вуҷуд дорад, дар ҳамин маврид диққати баъзе муҳоҷироне ки осебпазир ҳастанд тез яъне ҷалб мешавад. ба ҳамин хотир барои ки дуруст будани ин эълонҳо пеш аз ҳама дар шаҳри Душанбе айни замон маркази салоҳиятдори Аврупо оид ба додани раводид яъне ВФС Global фаъолият доранд. ҳангоме ки ба даъватнома аз ҷониби корфармоёни хориҷӣ манзури муҳоҷир мегардад, бо ҳамин даъватнома метавонанд ба маркази мазкур муроҷиат намоянд. Дар маркази мазкур яъне онҳо маҳзани ягона доранд ки қонунӣ будани он ширкат ба мардум манъи маълумоти заруриро низ пешниҳод мекунанд. барои ба қонунӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафтан кадом идораҳо метавонанд ба муҳоҷирон кӯмак кунанд? ташаккури зиёд. айни замон ба мақсади ба кор таъмин намудани шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар хориҷи кишвар зерсохторҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷумла хадамоти муҳоҷирати вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон, муассисаи давлатӣ, марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе ва агентии бо кор таъминкунӣ дар хориҷи кишвар ҷиҳати ба кор таъмин намудани шаҳрвандон дар хориҷи кишвар фаъолияти худро ба роҳ мондаанд. Бар асоси шаҳрномаҳои дуҷониба муассисаи давлатӣ, марказҳои машваратӣ ва омодагӣ пеш аз сафари муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Душанбе ҳамкориро бо давлатҳои Литва, Болгария, Черногория, Арабистони Саудӣ, Қатар ва ҷумҳурии Кореяи Ҷанубӣ ба роҳ мондааст. ба Олмон ҳам борои қонунӣ муҳоҷирони мо метавонанд ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд? бале метавонанд ки ба ҷумҳурии федеративии Олмон ба кор таъмин карда шаванд. хуб дар Олмон дар кадом самт кор мекунанд муҳоҷирот? дар Олмон асосан дар самти тиб даъват карда. бале, шахсоне ки таҳсилоти олии тиббиро доранд онҳо ҷалб карда мешаванд. шумо гуфтед ба Қатар, ба Куриё сафарбар мешаванд, дар кадом самт? давлати Қатар бошад, асосан шаҳрвандони мо дар самти хизматрасонӣ, яъне ки пешхизмат дар меҳмонхонаҳо ҷалб карда мешаванд. Британияи Кабир бошад, дар самти кишоварзӣ дар асоси барномаи коргарони мавсимӣ. талаботҳои асосӣ барои ба хориҷи кишвар кадом талаботҳо ҳастанд? бафикрам яке аз талаботҳои асосӣ ин донистани забон аст. бале, талаботҳои асосияшон ин донистани забони давлати қабулкунанда, сину сол яъне ки аз 18 то 45 сола буданд ва доштани касбу коре ки тибқи талаботи корфармо талаб мекунад, бояд ҳатман касб дошта бошад. яъне бидуни донистани забон ва бидуни доштани ҳуҷҷати касбият ба ин давлатҳои хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ рафта намешавад? бале. хуб, шахсе ки мехоҳад ба ин ё он кишвари хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ биравад, тайёриро бояд аз чӣ сар кунад омодагиро? шахсе ки ба кишвари хориҷӣ мехоҳад ки сафар кунад, аввал бояд ба ниҳодҳои давлатӣ, яъне ки зерсохторҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунад. дар он ҷо барои ба хориҷа сафар кардан дархостнома пур кунад ба касбу коре ки ба ӯ мувофиқ аст. вақте ки вай дархости худро мегузорад ва корфармо ки ӯро ба кор ҷалб мекунад, пеш аз оне ки вай раводид дарёфт намояд, бо корфармо мусоҳибаи рӯпаро ва баъзан бо дигар корфармоён ҳастанд ки мусоҳибаҳои онлайнӣ анҷом медиҳанд.
пеш аз ба кор ҷалб кардан. вақте ки онҳо аз мусоҳиба бо корфармо мегузаранд, ба онҳо даъватномаи корӣ пешниҳод карда мешавад. вақте ки онҳо даъватномаро ки дарёфт карданд, дар асоси ин даъватнома метавонанд ки барои дарёфти раводид дархост пешниҳод кунанд ба консулгариҳо ва ҳамон марказҳои раводид. вақте ки масалан як нафар муҳоҷир мехоҳад тавассути агентӣ бо кор таъмин кунӣ дар хориҷа ё ки марказҳои машваратӣ омодагӣ қабл аз сафар ва дигар ниҳодҳои давлатӣ мехоҳад ба муҳоҷирати меҳнатӣ равад, маблағ месупорад. ҳама хизматрасониҳое ки дар агентӣ ба кор таъмин кунӣ дар хориҷа дар марказҳои машваратӣ ба шаҳрвандон хизматрасониҳо карда мешавад, ҳама инҳо ройгон мебошанд. фақат онҳо маблағи раводид, яъне ки виза ва роҳгиро чипта аз ҳисоби худи шаҳрванд мешавад, халос. При Министерстве труда, миграции и занятости населения есть Центр обучения взрослых Таджикистана, есть государственные унитарные предприятия, такие как модульный центр и учебные центры города Душанбе. Их филиалы во всех районах. Предоставляется 121 специальность. Имеется 3 больших формата. То есть это самофинансирование, там, где они оплачивают за курсы обучения. Есть валидация. Валидация – это когда человек владеет навыками, но не имеет сертификат. После сдачи экзамена, через определенное количество дней, он получает свой сертификат о том, что у него имеются такие навыки. И есть через центры занятости. Их курсы длятся от 1 до 2 месяцев. И, естественно, они переходят на практику и получают еще стипендию. Да, стипендию. аз сабабе ки онҳо ҳамин ҳолатҳои қаллобӣ тавассути бонкҳо мешаванд, мо як иқдоми хуб аз ҷониби бонки Алиф дидем, ташкил намудани рӯйхати сиёҳ. яъне ки вақте ки шаҳрванд як бор фиреб мехӯрад ба банк муроҷиат мекунад ва ё аллакай ҳамин ширкатро, ҳамин бонк, ҳамин кортро дар рӯйхати сиёҳ ворид мекунанд, дигар ягон нафаре ки оянда мехоҳад ки маблағ аз тариқи бонки Алиф пардохт кунад намешавад. яъне як ҳолати хуби пешгирии қаллобӣ аст. агар ҳамин иқдом аз ҷониби дигар бонкҳо шаванд, нигоҳ кунед ки чӣ қадар хуб мешавад, бале ки ягона роҳе ки онҳо пул арӯӣ мекунанд тариқи бонкҳои мо ҳастанд. умедворем ки дигар бонкҳо пайравӣ мекунанд ба Алиф. хуб, фирӯз, шумо чӣ тавсия медиҳед? тавсияи мо ҳамин аст ки ҳамаи он шаҳрвандоне ки мехоҳанд ба хориҷи кишвар барои муҳоҷирати меҳнатӣ раванд, пеш аз ҳама аз ниҳодҳои давлатӣ истифода баранд, аз зерсохтҳои вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғули аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон истифода баранд. аз тариқи дигар ширкатҳо низ агар ки мехоҳанд ки ба кор раванд, ҳатман омада аз хадамоти муҳоҷират тафтиш кунанд ки ин ширкат ширкати ҳақиқӣ ҳаст, нест ва аз пеши худ чунин маблағҳои ҳангуфро ба қаллобон насупоранд. агар шаҳрвандон имконияти омадан надошта бошанд, метавонанд ба телеграму ватсапе ки аз маркази захираи муҳоҷирон аст, аз маркази машваратӣ ҳаст, метавонанд муроҷиат кунанд бо рақамҳои 118 119 810 118 119 820. масалан ширкатеро ёфтанд ва аммо аз роҳи дурдаст, аз минтақаи дурдаст ҳастанд, тариқи ватсап менависанд, албатта ҷавоб мегиранд. як ширкат буд дар таҷрибаи мо бо номи JCZ Pro, яъне ҳақиқатан ширкат вуҷуд дорад, фаъолият мекунад. ҳамин қаллобон аз номи ҳамин ширкат истифода карда мардумро ба як вакансияҳое ки мисол дар ин ширкат ҳақиқатан вуҷуд надорад, ба мардумро даъват карда маблағ мегиранд. мо ҳамун баъде ки аз шаҳрванд қабул кардем тариқи ватсап ки ҳақиқатан ҳам хеле вакансия аст, мо зуд сомонаи расмии ширката ёфтем. хушбахтона оператороне буданд ки дар он ҷо онлайн ҷавоб медиҳанд ва ҳамун шартномаву ҳамун чекҳое ки ҳастанд бо онҳо равон кардем. ин ширкат ҷавоб дод ки инҳо қаллоб ҳастанд, огоҳ бошед ва мо як дархост кардем ба ҳамин ширкат ки имконият бошад дар сомонаи расмитон нависед ки ҳамин аккаунтҳое ки дар Facebook, Instagram ҳастанд, аз номи мо гап мезананд, қаллоб ҳастанд. Также, если вы получаете какие-то определенные приглашения
пожалуйста, перепроверяйте их с нами. И запомните, что никогда email организации не заканчивается на gmail.com или на yahoo.com или на mail.ru.com, на mail.com или на mail.ru. Они всегда заканчиваются на официальном домене этой организации. боз як қисмати дигар аст ки ҳамин хиди қалобон баъде ки маблағи зиёд аз шаҳрвандо гирифтан баъд талаб мекунанд ки ягона роҳи ба ҳамин давлат сафар кардан шумо бояд аз мо билет харид. яъне боз ба аз шаҳрванд талаб мекунанд ки охирон қадам мондааст, тақрибан $700 $1000 ба мо супоред, баъд мо билета аз мо мехаред, баъд сафар мекунед. яъне маҳз дар ҳамин ҷо аз шаҳрвандон шубҳа пайдо мешавад. дар қадами охирон баъд муроҷиат мекунанд, мегӯянд ки ҳамхи ширката ёфтем, талаб карда истодааст ки аз мо билет харид. магар билет озод нест хариданаш, баъд дар ҳамон зина аллакай фаҳмода мешавад ки шумо мутаассифона бо қалоб рӯбарӯ шед. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи мо ба поён мерасад ва дар интиҳо бори дигар таъкид мекунем ки ба чунин эълонҳои кор дар хориҷа ки дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн мешаванд бовар накунед. мутаассифона имрӯз дар худи дохили кишвари мо, дар худи тоҷикистон ҳам ҳастанд чунин афроде ки бо роҳи макру фиреб муҳоҷиронро ба доми худ меафкананд, маблағҳои пулии онҳоро аз худ мекунанд. ва агар шумо тариқи шабакаҳои иҷтимоӣ фиреб хӯрдаед, марҳамат, метавонед ба сомонаи оилатиҷӣ муроҷиат кунед. мо сарнавишти шуморо сабт мекунем. манзури дигар шахсоне ки мехоҳанд ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд мегардонем. ва ҳадафи ягонаи мо, мақсади ягонаи мо он аст ки пеши роҳи ана ҳамин гуна қалобонро бигирем, то бародарони дигари мо, хоҳарони дигари мо ки мехоҳанд ба хотири беҳтар кардани шароити зисту зиндагии худ ба ин ё он кишвари хориҷӣ ба муҳоҷирати меҳнатӣ раванд ва шояд он маблағро қарз мегиранд, аз бонк қарз мегиранд, аз нафари дигар, аз кадом дӯст ё шиносашон қарз мегиранд. ҳамон одамон фиреб нахӯранд, то ки мо ҳама дар якҷоягӣ пеши роҳи қалобонро бигирем.